Ассалому алайкум тамошобинони азиз, барномаи тилоти ахборо аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. Дар студия бо шумо Оисаи Абдуҷамил. Каса ҳазор лоиҳаи нодир ва занҷираи устувор бо дурнамои рушд. Лоиҳаи бузург ва камназири минтақавӣ Каса ҳазор Тоҷикистон, Қирғизистон, Афғонистон ва Покистонро ба имконоти фаррохи энергетикӣ мерасонад. Ташаббускори асосӣ ва нахустини бунёди хати барқии баландшиддати Каса ҳазор президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. Аҳамияти лоиҳаи минтақавии Каса ҳазор кӯшишҳои чаҳор кишвари ҳамоҳангро барои беҳтар кардани дастрасӣ ба нерӯи барқ, ҳамгироӣ ва тавсеаи бозорҳо барои мусоидат бо тиҷорат ва дарёфти роҳҳои ҳалли устувори идоракунии об пурра мекунад. Ин аст ки дар заминаи ҳамгироӣ ва ҳампаймонии раванди татбиқи ин лоиҳаи минтақавӣ ба натиҷаҳои назаррас ноил гардида бо дастовардҳо ба қайд гирифта мешавад. Шарҳи Фахриддини Муҳаммад Юсуф. пул ё худ занҷираи мустаҳками ҳамкориҳо. Каса ҳазор лоиҳаи нодир ва дорои дурнамои самаровар имконоти дастрасиро ба иқтисоди қавӣ таҳким хоҳад бахшид. Дар марҳилаи кунунӣ дар олам Ҷумҳурии Тоҷикистон бо пешоҳангӣ ва иқдомҳои наҷиб аз ҷониби президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чун кишвари ташаббускор дар ҳалли масоили глобалӣ ва таъсиргузор дар танзими равандҳои минтақа шинохта шудааст. Дар ин замина беҳсозии вазъи соҳаҳои иқтисодии миллӣ бо истифодаи самараноки захираву иқтидориҳои молиявӣ, истеҳсолӣ ва табиии кишвар чун тақозои замон аз рӯи сиёсати самаранок хоста татбиқи барнома ва нақшаҳои ҳадафноки рушд амалӣ мешаванд. Инак ташаббуси навбатии дорои дурнамои нек ва имконоти фаррохи иқтисодию тиҷоратӣ ва иҷтимоӣ. Тарҳи ғайриоддӣ Каса ҳазор чун занҷираи устувори энергетикӣ зери паймони хос Осиёи Марказӣ ва Осиёи Ҷанубиро бо ҳадафҳои рушд мепайвандад. Каса ҳазор маънои Осиёи Марказӣ ва Осиёи Ҷанубӣ дорад. Ин як пул, як долоне ҳаст ки минтақаи Осиёи Марказӣ бо минтақаи Осиёи Ҷанубӣ ки пайваст мешаванду ва муносибатҳои тиҷоратӣ, муносибатҳои ҳамсоягӣ ва дӯстӣ тавассути ин хатти интиқоли барқ ки пурра ифода меёбанд. Агар аз лиҳози муҳимият гӯем, лоиҳаи беназир аст, лоиҳаи нодир аст. Чунин лоиҳа дар минтақаи на Осиёи Марказӣ на Осиёи Ҷанубӣ то ин муддат татбиқ нашуда буд. Яъне ки агар назар ба ҳамин сохтори лоиҳа агар имрӯз назар андозем, на танҳо бунёди инфрасохтори барқӣ ва гирифтани даромад аз ҷониби ширкатҳои энергетикӣ, ин як қисмати лоиҳа аст. Қисмати дигари лоиҳа ин аҳамияти иҷтимоиву иқтисодӣ барои маҳаллаҳое ки дар ҳамин долони гузариши хатти интиқоли барқ зиндагӣ мекунанд. Инфраструктураи муосир, хизматрасонии фаррохи иҷтимоӣ ва рушди фарогир бо такя ба лоиҳаи беҳамтох. Хоста системаи устувори минтақавии интиқолдиҳандаи барқ ба истеъмолкунандагон ҳам имконоти устувори тиҷоратӣ ва ҳам рушди маҳаллу зиндагии шоистаро дар ҳар манзил дастёб мегардонад. Дар ин замина нишондиҳандаҳои раванди татбиқи лоиҳаи минтақавии интиқолдиҳандаи нерӯи барқ Каса ҳазор бо фаъолсозии инфраструктури зарурӣ ба қайд гирифта мешавад. Санаи 31 марти соли 2025 дар шароити тантанавӣ бо иштироки сарони давлатҳои Тоҷикистон ва Қирғизистон яке аз қисматҳои лоиҳаи минтақавии хатти интиқоли барқи Каса ҳазор ба истифода дода шуд. Яъне ки хатти интиқоли барқ оғоз мешавад аз зеризгоҳи 500 киловолтаи Датка то зеризгоҳи барқии Суғ бо масофаи 480 километр ба истифода дода шуд. Ин қисмати хатти интиқоли барқ аслан хатти интиқоли барқи ҷараёни тағйирёбанда мебошад ки барои интиқол додани нерӯи барқ аз Ҷумҳурии Қирғизистон ба Ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи лоиҳа Каса ҳазор ва ҳамчунин дар шароити аз навпайвастшавӣ ба низоми ягонаи Осиёи Марказӣ имкон фароҳам оварда мешавад ки дар мавсиме ки Тоҷикистон имконияти содир кардани нерӯи барқро дорад, метавонад ки тавассути ин хатти интиқоли барқ ба Ҷумҳурии Қирғизистон ва ба тарафи ҷануби Қазоқистон низ нерӯи барқро ки истеҳсол кунад ки аз ду лиҳоз ҳам метавонад ки тавассути хатти интиқоли барқ нерӯи барқ ба Тоҷикистон ворид карда шавад ва ҳамчунин аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Ҷумҳурии Қирғизистон ва Қазоқистон нерӯи барқ содир карда шавад.
энергия бо эътимод бунёди пули энергетикӣ аз асоснокунии техникии иқтисодии лоиҳа соли 2009 шурӯъ гардида соли 2011 аз нуқтаи назари тиҷоратӣ низ тасдиқ шуда буд. ҳамин тариқ саҳифаи нахустини таърихӣ 12 майи соли 2016 бо оғози раванди татбиқи лоиҳаи минтақавии интиқоли нерӯи барқи Касаҳазор боз гардид. дар ин рӯз бо иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва намояндагони воломақоми кишварҳои татбиқкунандаи лоиҳаи Касаҳазор расман ба оғози корҳои бунёдӣ асос гузошта шуд. Касаҳазор аввалин тарҳи муштараки байни минтақавии Осиёи Марказӣ ва Осиёи Ҷанубӣ буда пайвасти шабакаҳои барқи Ҷумҳурии Тоҷикистон, Қирғизистон, Афғонистон ва Ҷумҳурии Исломии Покистонро дар бар мегирад. ин тарҳ норасоии нерӯи барқро коҳиш дода дар ташаккули бозори энергетикӣ ба роҳ мондани ҳамкориҳои тиҷоратии кишварҳои шарик, таъсиси ҷойҳои навикорӣ бо дар назардошти як қатор манфиатҳои иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва экологӣ ҳиссагузор хоҳад буд. қадами устувор марҳилаи аввал хати баландшиддати 500 киловаттаи интиқоли нерӯи барқ аз даткаи Қирғизистон ба хуҷанди Тоҷикистон сифатнок амалӣ гардид ва ҳам сохтмони хати баландшиддат аз Тоҷикистон ба Афғонистон ва аз он кишвар ба Покистон бо дарозии 750 километр инфраструктури лоиҳавӣ аст. лоиҳаи минтақавии Касаҳазор имрӯз дар шароити агар дар қисмати Тоҷикистон гӯем аллакай тамоми инфраструктури зарурӣ пурра сохта шудааст ва айни замон санҷишҳои техникӣ дар зеризгоҳи конверторӣ гузаронда шуда истодааст ва аз лиҳози омодабошӣ ҷумҳурии Тоҷикистон айни замон иншоотҳои мо барои истифодабарӣ яке омода мебошанд. дар ҷумҳурии Покистон бошад айни замон сохтмони хатти интиқоли барқ ва зеризгоҳи дар марҳилаи анҷомёбӣ қарор дорад ва дар назар гирифта шудааст ки то моҳи августи соли ҳамин 2025 тамоми иншоот барои истифодабарӣ омода карда мешаванд. дар ҷумҳурии Афғонистон бошад ба соли 2021 яке корҳо бо дар назар дошти манъ шудани маблағгузорӣ дар Афғонистон корҳои сохтмонӣ манъ шуда буданд ва дар бо ташаббусҳои пешвои муаззами миллат соли гузашта аз давлатҳои аъзои лоиҳа даъват ба амал оварда шуд ки дар якҷоягӣ ба Бонки Умумиҷоҳонӣ муроҷиат карда шавад ки то ба таври истисно қисмати афғонистонии лоиҳа маблағгузориаш оғоз карда шавад ва чунин дар шароити як қатор корбариҳо бо давлатҳои аъзо ва Бонки Умумиҷоҳонӣ моҳи феврали соли гузашта шӯрои директорони Бонки Умумиҷоҳонӣ маблағгузории қисмати афғонистонии лоиҳаро ба таври истисно ҳамчун лоиҳаи минтақавӣ эҳё намуданд тавассути гузарондани як қатор чорабиниҳо вобаста ба иҷрои талаботҳои экологию иҷтимоӣ аллакай дар се минтақаи Қундуз, минтақаи Бағлон ва минтақаи Паншер корҳои сохтмонӣ эҳё гарданд ва дар дигар қисматҳо бошад вобаста ба ҷудо намудани қитъаҳои замин корҳо рафта истоданд. Касаҳазор аз ҷумлаи лоиҳаҳои бузурги минтақавии энергетикӣ мебошад ки бо ташаббуси Тоҷикистон ҳамоҳангиро ба вуҷуд оварда дар раванди татбиқи саривақтии он ҳамдастии амиқ дар баробари таъмини рушди иҷтимоию иқтисодӣ кишварҳои минтақа бо халқаи мустаҳками энергетикӣ пайваст гардид ки ҳамкориро дар дигар арсаҳои ҳаётан муҳим тақвият мебахшад. Тарҳи Касаҳазор унсури калидии бозори энергетикии минтақа ва пайвандсози тавлидкунандагону истеъмолкунандагони нерӯи барқ арзёбӣ мешавад. ин лоиҳа воситаи муосири амаликунонии меъёрҳои нави тиҷоратӣ ва фановариҳои муосир дар иқтисодиёти давлатҳо маънидод мегардад ки дар раванди татбиқи он шарикони рушд нақши муҳим доранд. ёдрас мешавем ки ҷараёни амалисозии лоиҳа марҳилаҳои хосро шурӯъ аз асоснокунӣ то ба зарфиятҳои иҷрошаванда дар бар гирифта 4 давлатро ба ҳам мепайвандад. дар ин замина барои сохтмони зиёда аз 1342 километр хатти интиқоли барқи доимӣ ва тағйирёбандаи баландшиддат бунёди зеристгоҳҳои тавлиддиҳандаи ҷараёни барқ яъне конвертерҳо ва истифодаи таҷҳизоти навтарин чораҳои муассир андешида шуданд. дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Қирғизистон тақрибан $50 миллион Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҷалб карда шуд ва инфраструктури иҷтимоию иқтисодӣ бунёд карда шуд. тамоми инфраструктури барқи ҳамон маҳаллое ки дар атрофи хатти интиқоли барқ зиндагӣ мекарданд яке долони гузариши хатти интиқоли барқ 1.5 километр аз ин тараф 1.5 километр аз ин тарафи хатти интиқоли барқ тамоми инфраструктур мактабҳо боғчаҳои кӯдакона пурра аз навсозӣ карда шуданд, хаттҳои интиқоли барқ аз навсозӣ карда шуданд ва дар оянда дар ҳар 1 киловаттсоат нерӯи барқе ки дар тавассути хатти интиқоли барқ содир карда мешавад дар ҳамин киловаттҳо як ҳиссаи муайян барои рушди иқтисодии иҷтимоии маҳаллаҳое ки дар ҳамин долони гузариши хатти интиқоли барқ зиндагӣ мекунанд барои манфиати маҳаллаҳо пешбинӣ шудааст. лоиҳа як попрук барои рушди ҳамкориҳо, рушди муносибатҳои ҳамҷаворӣ байни ҳамин давлатҳои Осиёи Марказӣ
номидан мумкин аст. Касаҳазор боз як қадами муҳим устувор дар таҳкими системаҳои барқи Осиёи Марказӣ ва Осиёи Ҷанубӣ мебошад. Лоиҳа тавассути мусоидат ба даромадҳои содиротии нерӯи барқ барои кишварҳои Осиёи Марказӣ ва коҳиш додани норасоии нерӯи барқ дар кишварҳои Осиёи Ҷанубӣ дурнамои рушди ҳарду минтақаро беҳтар мекунад. ин тарх унсури калидӣ барои ноил шудан ба рушди устувори иқтисодӣ дар минтақа хоҳад буд. татбиқи лоиҳаи Касаҳазор аз гомҳои нахустинест дар раванди амалӣ намудани маҷмӯи тадбирҳо ва мувофиқаҳои муштарак бо мақсади таҳкими робитаҳои коммуникатсионӣ ва инфраструктурӣ миёни кишварҳои минтақаҳои Осиёи Марказӣ ва Осиёи Ҷанубӣ ки минбаъд барои рушду шукуфоӣ ва саодату осудагии мардумони он мусоидат намуда барои иқдомҳои минбаъда дар ин самт замина хоҳад гузошт. ҳамкориҳои судманд ва ҳамгироӣ дар заминаи марҳилаи сифатан нави муносибатҳои ҳасана байни Тоҷикистон, Узбекистон ва Қирғизистон. Дар идомаи тантанаҳои идона ба муносибати ҷашни байналмилалии Наврӯз дар вилояти Суғд, форуми сайёҳӣ таҳти унвони Наврӯз қадимтарин мероси маданию сайёҳии минтақа баргузор гардид. Идомаи мавзӯъ дар гузориши Маҳмуд Аҳмадзода ва Дилшод Юсуфӣ. форуми Наврӯз қадимтарин мероси маданию сайёҳии минтақа дар шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд бо ширкати намояндагони ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи рушди сайёҳӣ, ҳайати намояндагони соҳаи сайёҳии Ҷумҳурии Ӯзбекистон ва Қирғизистон сурат гирифта, дар кори он ширкаткунандагон вобаста ба расму оинҳои миллию мардумӣ, таҷлили ҷашни Наврӯз ва имкониятҳои ҷалби сайёҳони хориҷӣ ба кишварҳо, рафтуомади шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон ба Ҷумҳурии Ӯзбекистон, Қирғизистон ва аз он кишварҳо ба Ҷумҳурии Тоҷикистон, ташкили визаи ягонаи сайёҳӣ, фазои мусоиди гардишгарӣ, дигар як қатор масъалаҳои дахлдор ба соҳа мавриди назар қарор дода шуд. таъкид гардид ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон мавзеъҳои зиёди таърихию фарҳангӣ, кӯлу дарё, осоишгоҳҳои истироҳатию табобатӣ мавҷуд аст. ҳамзамон барои истироҳати хушу хотирмони сайёҳон хатсайрҳои нақлиётӣ меҳмонхонаҳо бо шароити замони муосир фаъолият доранд ки таваҷҷӯҳи меҳмонону сайёҳон ба дидани зебоиҳо зиёд аст. аз ин лиҳоз таҳкими робитаҳои кишварҳои минтақа дар самти сайёҳӣ зарур шуморида шуд. дар арафаи ҷашни Наврӯзи байналмилал гузаргоҳи байни Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Ҷумҳурии Қирғизистон боз шуд ки ин сабаби зиёдшавии сайёҳони дохиливу хориҷӣ мебошад. аллакай шумораи зиёди сайёҳони хориҷӣ ҳам аз ҷумҳуриҳои Ӯзбекистон ва хосатан худи шаҳрвандони Қирғизистон бисёр ворид мешаванд тавассути ин гузаргоҳ. ва албатта ки имрӯз боз ҳам барои рушд ёфтани соҳаи сайёҳӣ форуме ҳаст ки ин ҷонибҳо байни якдигар шартномабандӣ мекунанд ва даъвати якдигар менамоянд. дар форум намояндагони Ҷумҳурии Қирғизистон ва Ӯзбекистон таъкид доштанд ки баҳри минбаъд рушд додани соҳаи сайёҳӣ пеш аз ҳама ба таври муштарак муаррифии имкониятҳои сайёҳии минтақа ба ҷаҳон, фаъолияти ширкатҳои муштарак барои қабули сайёҳони кишварҳои Аврупо, Амрико ва дигар кишварҳои дур барои муаррифии имкониятҳои сайёҳӣ ва ҷалби бештари сайёҳон мусоидат мекунад. форуми байналмилалии Наврӯз қадимтарин мероси маданию сайёҳии минтақа ки дар вилояти Суғд бо ширкати намояндагони Ҷумҳурии Тоҷикистон, Ӯзбекистон ва Қирғизистон сурат гирифт, масъулин раванди ҳамкориҳо дар самти сайёҳӣ, ҳалли масъалаҳои дар ин самт вуҷуд дошта, баҳри дар оянда тақвият бахшидани ҳамкориҳо тавофуқ намуданд. طبق نقشه امسال باید در میدان 128,000 گکتار بر ضد ملخ کارکرد شیمیایی گذرانیده شود. امسال پهنشوی ملخ در ولایت ختلان از آغاز ماه مارس به قید گرفته شد. با مقصد پیشگیری از خروج این حشرات ضررآور در جمهوری تدبیرهای ضروری راه اندازی گردیدند. مسئولین با توصیه متخصصان کار را وسعت میبخشند. نوروز شاه عزیزالله گزارش میدهد. این ملخان از حدود ولایت ختلان ثبت شده است و موافق گفته متخصصان در سین یکم می باشد. حالا تمام امکانیات برای سری وقت نیست کردن ملخ روانه کرده شده است. از 19 مارس تا امروز زیاده از 220 گکتار زمین‌های چراگاه را با ضد ملخ کار کردیم. 62 تراکتور با داروپوشک‌های وصل شده، 22 نقلیات خیلوکس با تجهیزات و اینچنین داروپوشک‌های دستی در مبارزه بر ضد ملخ از جانب مؤسسه دولتی اکسپدیسیای مبارزه بر ضد ملخ وزارت کشاورزی جمهوری تاجیکستان سفربر گردیده است. اینچنین امکانیت‌های علاوه‌ای از حساب شهر و ناحیه‌های ولایت ختلان، خواجگی‌های دهقانی و شهروندان استفاده می‌شود.
малах аз тухм нав пайдо мешавад, зард аст, баъд аз 1 соат ба шакли сиёҳ мубаддал мешавад. ҳоло дар ҷумҳурӣ безараргардонӣ тамом шаҳри ноёда коркарди кимиёвӣ рафта истодааст. мо тили 2 сол мешавад ки корманди мавсумӣ ҳастем. айни ҳол мебинем дар ҳамин ҳудуди ноҳия хеле кам шудааст малах. соли гузашта бисёр буд, имсол хеле камтарак шудааст. соли 2024 дар кишвар бар зидди малах дар майдони 137 000 гектар коркарди кимиёвӣ гузаронида шуда буд. имсол бошад тибқи мушоҳидаҳо ҳудуди паҳншавӣ нисбатан кам аст ва бояд дар майдони 128 000 гектар коркард гузаронида шавад. дар сурати сари вақт чораандешӣ накардан ва ба синни 4-5 расидани малах агар аз як ҷониб муборизаи такрорию харҷи калон талаб шавад, аз ҷониби дигар тухмгузорӣ ба зиёдшавии ин ҳашароти зараррасон дар соли оянда боис мешавад. малахҳо яке аз ҳашароти хавфноктарини соҳаи кишоварзӣ ба ҳисоб мераванд. онҳо нисбат ба дигар ҳашаратҳо хеле зараровар ва хеле хавфноктар мебошанд, чунки хавфноктарини онҳо аз чӣ ҳисоб масалан маълум карда мешавад? аз сохти таҳони онҳо. малахҳо сохти таҳони хоянда доранд ва ба гурӯҳи полифакҳо дохил мешаванд. яъне ки поли бисёр фак ғизо аз бисёр растаниҳо метавонанд ғизо мегиранд. айни ҳол бошад малахҳо қариб ки дар аксарияти ноҳияҳои ҷанубӣ аллакаки аз кирмина аз тухм баромадагӣ ҳастанд. онҳо дар синни якум як тудаи махсусе ки ба ҳамдигар зид шуда якҷо туп меистанд. онҳо дар синни дуюм аз дуюм ба сеюм гузаштан баъд як тудаи калонро ташкил медиҳанд ки мубориза бар зидди ин ҳашарот бурдан хеле душвор мегардад. айни ҳол ки имконият ҳаст бояд ки дастаҷамона муборизаро оғоз карда нобуд сохт. аллакай майдони эҳтимолии пайдоиши малах муайян шудааст. ин шабрӯз бошад аз ҷониби мушоҳидачиён назорат гузаронида мешавад ва дар сурати пайдоиш ҳама имкониятҳо барои безараргардонӣ сафарбар мешавад. зимни машварату ситодҳои саҳроӣ нақшаҳо аз ҷониби муассисаи давлатии экспедитсияи мубориза бар зидди малахи вазорати кишоварзӣ дар якҷоягӣ бо мутахассисон ҳамоҳанг ва коркард гузаронида мешавад. дар як мавзеи тухмгузоштаи малах такроран 3 маротиба безараргардонӣ лозим аст. мария якум бор коркар рафта истода баъди 5 рӯз пас бо дуюм коркарда мекунем. ба хотире ки вай дар синни 4-5 пар буроварда парвозӣ мекунад, дар синни ҳамин майдакиш мо нобуд кунем, зарар намерасонад хоҷагӣ қишлоқ. ҳоло пайдоиши малах дар чарогоҳҳо ба қайд гирифта шудааст. дар сурати аз ҳозир чораандешӣ накардан давоми 60-70 рӯзи умр метавонад боғу тогзор, ҷангал ва майдони ғалаву сабзавотро ба нестӣ барад. аз ҳамин лиҳоз мутахассисон чораандешии бетаъхир ва муборизаи дастҷамъонаро бар зидди малах зарур медонанд. як малахи модина масалан метавонад дар дохили як кӯзача 18 то 42 адад тухм гузорад. ба ҳисоб миёна як малах метавонад як малахи модина то 105 адад тухм гузорад ки дар 1 метри квадратӣ чӣ қадар масалан малах кирминои малах аз тухм мебарад. ин чӣ хел масалан мубориза бар зидди ин душвор аст. айни ҳол ки дар синни якум ҳастанд, ин як гӯем ки вазифаи масъулини соҳа нест. малах ҳашароте ҳаст ки дар ҳолати каме беаҳамиятӣ кардан як офати табииро ба вуҷуд меорад. бояд ки мо дастаҷамона бо хоҷагидорон айни ҳол бояд пурзур кунем корро. малах асосан дар мавзеъҳои душворгузар тухм мегузорад ки ин ҳолат мубориза бар зидди онро душвор мегардонад. заҳри химикат захира шудааст. бо сафарбаркунии коргарони мавсимӣ тавассути техникаю таҷҳизоти замонавӣ ҳадаф ба несткунии малах ва пешгирии таъсири ин ҳашароти зараррасон ба соҳаи кишоварзӣ равона карда шудааст. малах ҳоло дар чарогоҳҳо ба қайд гирифта шудааст ва ба истилоҳ ин ҳашароти зараррасонро офати табиӣ низ ном мебаранд. зеро дар сурати сари вақт мубориза набурдан ин метавонад хисороти зиёд расонад. имсол тибқи мушоҳидаҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон бояд дар майдони 128 000 гектар бар зидди малах коркарди кимиёвӣ гузаронида шавад. наврусоҳи азизулло, Маҳмадсаиди Камол, ахбор. сокинони шаҳри Левакан дар баробари истифодаи самараноки хоҷагиҳои деҳқонӣ ҳамчунин заминҳои назди ҳавлигиро мақсаднок истифода менамоянд. дар ин замина онҳо ҳамасола парвариши сабзавоти гуногуни барвақтиро ба роҳ монда бо иҷрои қоидаҳои агротехникӣ ҳосили фаровон ба даст меоранд. гузориш дар ин хусус. ин маҳсулотҳое ки мебинед дастранҷи сокинони шаҳри Леваканти вилояти Хатлон аст ва имрӯз сокинон бо истифода аз имкониятҳое ки дар ихтиёр доранд
заминҳои назди ҳавлигии худро самаранок истифода намуда барои беҳтару хубтар намудани вазъи зиндагии худ ҳамарӯза талош меварзанд. ислоҳот дар соҳаи кишоварзӣ имкон фароҳам овард ки деҳқонон дар натиҷаи меҳнати софдилонаву босамар аз қитъаҳои дар ихтиёр доштаашон ҳосили фаровони маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ ба даст оварда сатҳи рӯзгори хешро баланд бардоранд. дар ҷамоатҳои шаҳраку деҳоти шаҳри Леваканд сокинон дар истифодаи қитъаҳои назди ҳавлигии хеш таваҷҷӯҳи зиёд равона карда аз ин ҳисоб дар беҳ гаштани сатҳи рӯзгорашон заминаи воқеӣ фароҳам меоваранд. дар назди ҳавлигӣ 13 сотих замин ҳастам. ман ҳар сол аз ҳамин замин зиёда аз 400-500 кило картошка, помидор алоҳида, болгарӣ алоҳида, хулоса ҳамаи сабзавотҳоро аз ҳисоби худи ҳамин хона мо бар зиндагии худамон истифода мекунем ва ҳар сол аз ҳамин замини худамон ҳамеша мо ҳаракат мекунем ки хоҷагии худро نه اینکه از بازار از خود خانه دهقانی خودمان استفاده میبریم. ساکنان مهنت‌دوستی حدود شهر همساله از این قطعه‌های زمینی در اختیار داشتهشان حاصل فراوان محصولات گوناگون کشاورزی را به دست می‌آورند. با استفاده از تجربه چندین ساله کار خواجگیداران در نزد حولی‌های خش گرمخانه بنیاد کردند که به خاطر گرفتن حاصل در همه فصل‌های سال نگرانیده شده است. طور مشاهده گردید امروز همه ساکنان این منطقه نقطه مهم را به خوبی درک کرده قطعه‌های در اختیار داشتهشان را پرمحصول استفاده می‌برند. عین زمان از زمین‌های نزد حولیگی ساکنان پمیدار، بادرین، قلمفور شیرین و تیز، کارتوشکا، پیاز و دیگر انواع کشاورزی پرورش کرده محصول دسترنج خش را پیشنهاد ساکنان می‌گردانند. ساکنان شهر لیوکند زمین‌های نزد حولیگیمون ثمراناک استفاده می‌بریم. عین حال ما در زمین‌های نزد حولیگی قلفینای، کارتوشکا و سرپیاز کش کرده ایم که خیلی این برای بهتر و خوبتر نمودن زندگی ما میباشه. مدنیت استفاده درست زمین قریب که در همه ساکنان جماعت‌های دهات شهر مشاهده گردیده تمام نمود زراعت و سبزوات کشاورزی به طور خاصه کشت کرده شده نشأونمای خوب گرفتند. بهر مهنت پرثمر و نقشگذاری ساکنان شهر لیوکند از جانب مقامات محلی دستگیری‌ها در سمت تامین آب فلزی و دسترسی با تخم‌های خوش‌صفت و سرحاصل دلخواه محصولات ظاهر می‌گردد که به چنین نتیجه‌های نظررس مهنتی نائل گردیدند. خواجگیداران شهر لیوکند پی عملی نمودن دستور و هدایت‌های منفعت بخش حکومت مملکت اهلانه مهنت کرده به این وسیله در تامین امنیت عضوخواری ساکنان سهم مناسب می‌گذارند. ثمراناک استفاده بردن زمین‌های نزد حولیگی و از یک قطعه رویانیدن 2 یا 3 حاصل در دهقانان شهر لیوکند دیده می‌شود. این هم البته از مسئولیت بلند دهقانان شهر شهادت می‌دهد. محمد رجب عبدالله‌زاده، دولت فیض‌الله، شهر لیوکند، اخبار. استفاده ثمراناک و عاقلانه زمین‌های نزد حولیگی عامل مهم فراوان حاصلی به حساب می‌رود. ساکنان شهر کانیبادام ولایت سوخت نیز زمین‌های نزد حولیگی را مقصدناک استفاده می‌برند. خصوصاً ساکنان دهات پولوتان و فیروزآباد شهر در این سمت فعال بوده با استحصال محصولات خوش‌صفت در تأمین بازار استعمال سهم می‌گذارند. گزارش عبدالوهاب عبدالستار در این خصوص. ساکنان شهر کانیبادام جهت عملی نمودن دستور و هدایت‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان اوید به هرچی بیشتر استحصال کردن محصولات کشاورزی و برای 2 سال ذخیره نمودن مواد ضروری غذایی زمین‌های نزد حولیگی خود را ثمراناک و عاقلانه استفاده می‌برند. زیرا وضع امروزه جهانی معاصر تقاضا می‌نماید که مسئله تامین امنیت عضوخواری در مد اول قرار داشته باشد و هر قطعه زمینی کارم ثمراناک و عاقلانه استفاده شود. ساکنان اساساً در زمین‌های نزد حولیگی کارتوشکا، سبزوات و پولیزی را کشت و پرورش کرده دوام سال 2-3 حاصل می‌گیرند و در برابر عائله خود بازار داخلی را هم با محصولات تر و تازه کشاورزی تامین می‌نمایند. ساکن دهات پتر شهر کانیبادام مدامین جورایف که در مرکز سلامتی به حیث طبیب فعالیت دارد در نزد حولی خود در مساحت 501 زمین 3 گرمخانه تأسیس داده در 3 قطعه خرد دیگر زراعت کشاورزی از قبیل سرپیاز، کدو، شلغم و پمیدار و بادرین کشت و پرورش می‌نماید و دوام سال احتیاجات عائله خود را با محصولات کشاورزی از همین حساب تامین می‌سازد. همچنین در نزد حولی درختان میوه‌دهنده سیب، آلوچه، زردآلو، شفتالو، گیلاس، خرما و انگور پرورش می‌یابد.
аз ҳисоби 50 оилаи занбури асал ва парвариши чорво дар баробари таъмини оила бо гӯшту шир ва асали аз лиҳози экологӣ тоза буҷаи ин оила боз ҳам ғанӣ мегардад. заминҳои назди ҳавлигова ҳаракат мекунем ки як ваҷаб замина бекор намонда ҳамин зимистон сар кара таги пилёнка кабутиҳо мекорем. заминаи холӣ кара дуюм кишта сар кардем. 5 сотиқ гармхона ҳаст. гармхона ба асонаи дарахтҳои ситруси 5 намуд мандарин, лимон, апелсин, тагаш ба бо мен кабутиҳо мекорем. 12 сол боз ҳамон кати машғул шудем бо кӯчато парвариш карда кӯча бурвар содем. оилама ҳамон мана соҳаи тандурустӣ кор мекунад. дар вақти холигима ҳамин коракоти машғул мешем. 50 оила занбур асал дорем. ҳамаш ҳар як оила 18 кило то 20 кило асали тоза мегирем. истеҳсоли барзиёди маҳсулоти кишоварзӣ ки дар заминаи истифодаи самараноку оқилонаи замин ба вуҷуд меояд дар беҳдошти рӯзгори сокинон аҳамияти муҳим дошта имрӯз дар ҳар як оила ба як амали ҳатмӣ ва маъмулӣ табдил ёфтааст. дар шаҳри конибодом ҷамоати деҳоти фирӯзоба низ макони асосии истеҳсоли сабзавот ва дигар намуди маҳсулоти кишоварзӣ мебошад. аксари сокинони деҳоти мазкур дар заминҳои наздиавлигии худ дар шароити гармхона инчунин зери плёнка дар фаслҳои тирамоҳу зимистон ва баҳор шалғам, сирпиёз ва кабудӣ парвариш мекунанд ва баъдан дар ҷои онҳо кишти дигар намуди зироат аз қабили бодирингу помидор, қаламфури булғорӣ ва боимҷонро ба роҳ мемонанд. ин ҳам дар ҳолест ки вазъи кунунии ҷаҳон ва талаботи зиёд ба маводи озуқа водор месозад ки ҳар қитъа замин самараноку оқилона истифода шавад. абдуваҳоби абдусаттор, Илёс Бобоҷон, шаҳри Конибодом, ахбор. тамошобинони азиз, ин буд он ҳама хабару гузоришҳое ки то ин соат ба дасти мо расиданд. мустақиман манзуратон гардонидем. хайр, саломат бошед.